ана акы сиялафчини рафтестем. Elola bayni gandmo dilagma aytı kandmo Торингишмаён. бо бачаҳо ният кардем ки сиялафчинӣ меравем. албатта чун ҳар вақта ман хостам видео созаму аз ҳаёти бачаҳои кӯҳистон ба шумо қисса кунам. бачаҳо мегӯянд сиялафи хуб дар се ҷой асосан мешавад: фаркзор, қумзор ва зери тарма. аммо сиялафи аз ҳама беҳтарин аз таги тарма чинда мешавад. دروغ گپ рост гаме. جورат сиёлафчинӣ осон нест. Худаш ҳами кӯҳ дагаштан пинда. Баъд сиёлафчинӣ бо хеле гапҳои дастора ёд дора, дастора сирх мекунад. яке аз машғулиятҳои ҷолиби бачаҳои кӯҳистон ана ҳамин мавсими чукрию сиялаф аст ва умед мебарам ин навор ба шумо писанд шуд ва агар навор писанд шуда бошад ҳатман дастгирӣ кунед.